Духтари шумо медонӣ чи? Мада ганда маъқуле. Мардак боре. Духтари шумо. Медонӣ чи? Гап байни химон умматра овқа дӯст медорум ки мардак боре. Духтари шумо медонӣ чи? Агар ту бихоҳӣ ман барои ту ай осмон ситора меорум. Духтарак, ман барои ту телефони айфон 11 подарка мекунам. Ай ростӣ? Чо кардем, мардакҷон? Мегӯм ки дар тахта қай ай глазок дидам, ам ҳамсифтуна. Дара ҳуй кунам ё не даруш? Ҳо, ҳо, бира ҳуй кун. Ҳуй кунам? Ҳуй кун. Омад. Хона нишинам. Ҳай. Ассалому алайкум. Дилшодҷон, ҳамсифам, бародарам. Хеле дилшодҷон, сози хубе нази. Ту бояд намехисӣ пеши ман. Ту бояд пеши ман намехисӣ. Раҳмат, раҳмат. Худи чӣ қадр дилшодҷон? Хуш омадӣ, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Хушбахт бошӣ, хушбахт бошӣ дилшодҷон. Саломат бошӣ. Хай я омин. Хай омин. Омин. Қадам расид, бало нарасад. Аллоҳу акбар. Кани, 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 кани. Зинда бошӣ дилшодҷон. Як чой, чой кани, як чой, як. Ба ҳазур, ба ҳазур, ба ҳазур. Дилшодҷон, ман як чира гуфтаниям. Кино нағз, кино. Дилшод, кинора мон. Кино, пул тамом, кинора чикор мекунӣ, додар? Бовар ки ин 24 соат ҳамин рӯзи дароз дар ҳамин сари ман фақат фикри ту давр мезанад. Ман барои ту переживать кардастам. Барои чӣ, бародар? Чӣ барои чӣ? Барои чӣ, Дилшодҷон? Хай чикор кунем? Чӣ чикор кунем? Ина дар пишти хонат як бозори калон. Ина бозори калон, ихи шанси худо ҳар каса наметиҳад. Ина мисоли оддӣ. Баъд чикор кунам? Нарав 100 кило севи пансима бихар. 100 кило. Баъд чӣ? Вақти сева сева гирифтам. Баъд чикор кунам? Сева пансима мехариди, болош асими бумон. Диди ки бизнес зур шидаст, бо як арова сев бихар. Диди ки бизнес боз зур шидаст, як фура, як мошин, як камаз сев бихар. Ба бизнеса бардоштан биги, бардоштан ги. Баъд чикор кунам? Вақте ки зур шид ку, ба камаз, ҳамин фура тарафҳои хориҷа роҳӣ ку. Хориҷа? Ҳо, хориҷа. Баъд чикор кунам? Чӣ баъд чикор кунӣ? Ана ба биё хона, ба таги пода курпачара партофта, ду боришак таги сарда монда, ина як термос чои талхи кавута монда, ду пиёла як тавоқ сева монда, таги пода телевизор, ба ҳамин по болои по, ба ҳамин истода пула ба шарақ, шарақ ҳисоб кун. Ана меша зиндагӣ. Ана меша зиндагӣ, ана меша бизнес. Шарақ, шарақ ҳисоб карда, а? Бародар, ба ман чикор кардестам? Ассалому алайкум, отам. Ва алайкум, бачам. Нағзе созен? Меша, худакат хуби, тинҷи созӣ? О, раҳмат. Кай омадӣ? Нав омадам. Ӯ чӣ хел нав омадӣ? Мо дар пеш дарвоза шитагӣ будум, надидум ту ку? Надидим таку. Ака мара дар раҳ шофёро намебинану. Ту ай куҷо мебинӣ бо? О, пушти дарахт қати омадам. Ҳарчи ҳам дарахтҳо омада ине ки бошам, шумо чӣ кор мекардӣ, не? Ҳамга абдоди неки. Очат ку? Омадай туй? Не, ҳамун рафтагишай. Ҳолам наомадай. Занг задем ша? Гуфтем ки очат, бихе биё, гуфт ки не. Гуфт ҳамун арӯзи дашт рӯған мерехтиянд, бо тих бирон мекардиянд, шаҳда медодиянд, ба меомудай. Ин бо модаи навая? Моди нава. Хеле модаи нав бо дар тую дар тамошо дар хисандӣ. Хай оча толи занг бизан, бугӯ арӯз таваллуд кунам, баъд биё бугӯ. Яке шумо ҳам кам кам гап метена, ота? Хай падар. Чӣ хел ном шумонам баъд биёяд? Зури бача. Отам. Хай майла ҳамаш мегзару. Мади ҳам велик бихар. Ин гапҳои додагӣ бароям буд? Омадӣ оста, оста ҳамин морори хел зади, хел зади, мади ҳам велик бихар. Хай уна он бача ҳамсоя нёка ҳамаш отошон велик харидиан, бо мара дар худи раҳ усал мекунанд. Отити як кор кунӣ кулон, ну хо як ду чархи, се чархи харида натонта. Ҳам хусал мекунанд, дига айзогӣ мо мурдум. Ана ту ба гапи кӯдакҳои қади кӯча дода наша. Отай ту як мардаки капа калон, коркуни калон, отай ма бугӯ як корманди органи оддие бугӯ. Ҳамин раҳ даместа чор нимтари тамом. Як коркуни оддия бугӯ. Михай ото бихар, ято бихар, байни ҳамсоёда шарманда накун мона. Шарманда, шарманда. Ма пиёда мерам, меом чанд та шармандагӣ нест? Бо ма бихезм велик бихарам. Охай, я велик бихар. Не ғам нате бачам ки қандам баланд шид. Илтимос отуҷон, я велик бихар. Надорум, ози вазъият надорум бачам. Намехарам велик. Ай. Михай, илтимос, я велик бихар. Бара давлин санҷака биёр. Ай, я велик бихар нея. Хай бихаре. Хаб бе. Бе кучи гуфтеса ина сарши. Ассалому алайкум тамошобинони азиз. Барномаи ахборро пешкаши шумоё мегардонем. Ба диққати ҳама ронандагон расонида мешавад, ки аз пагоҳ ҷаримаи ронандагон баланд бардошта мешавад. Ронандагони муҳтарам, шумо метавонед маблағи ҷаримаро ба дасти кормандони бозрасӣ давлатии автомобилӣ дар ҷояш супоред. Хе бача мерафте. Куҷо? Велик харӣ. Ҳозир, ҳозир. Салом алейкум. Салом алейкум. Мардак, шумо гуфтен ирӯз дежурнием, чӣ ба омадем? Оба наём дига. Дежурни? Занак, монда шидам. Сахт монда шидам, айкор ҷавоб гирифтам, ягон соат гирехтам. Гуфтам ки як дам бигирим, як дастурома шумия баня кунам ва мебурам мерам. Чо кади? Чӣ кадаги авқот? Авқот? Охи шумо гуфте намебиём, ман ҳечи накардам, мардак. Намеём гуфте чӣ кор намекунӣ дига? Занак, ам палатаисара биёр дастурома бушум. И? Ту ки? Даи вани ма чӣ кор мекунӣ? Ака ма сантехникам, ака, сантехник. Ина отона соз кардесам, ина ака, ина соз чидесам. Сантехник ака. Хай, ба ҳазр соз карданги. Беҳаваям ҳамун крайники ма вайрон буд ака. Ҳазр ҳамун крайники оби гармам соз кар ака ҷон. Баз, ягон хизмат чи дамиҷадам ака. Раҳмат. Хоб. Ту, ту. Ту ки? Даи хони ма чӣ кор мекунӣ ту? Укаҷон, ана бинед лампочкаотон ҳамаш хира. Ҳамин лампочкаҳои шуморо якта якта алиш кардам. Ман электрик, бародар. Э раҳмат ака. Миннатдор. Ҳозир ҳамин ду лампочки дига балкон меёрум ака, ҳамеёшам алиш карда бите. Ҳозир як ака. Э, я обед ташкил мекунем ака. Ҳозир як ака. Раҳмат. Электрик. Ҳозир яка гирифта меёрум. Э ака, ту ки? Дари балкони ма чӣ кор мекунӣ? Ака, ма маршрутка ман кардестам. Ҳозир биёя мерам ака маршрутка. Това, това, това. О, дар ин даҳум этаж ака ту чӣ хеле маршрутка ман мекунӣ? Э ака, о ду нафар даку бовар кардӣ. Нахомада бовар накунӣ.